салом бинандагони хабар тиҷи. феълан ҳисоботи молии селӣ даҳшатбор ҳисоб нашудааст, аммо дар пайи ин офати тиббӣ 10 кас ҷон бохтанд. дар ин ҷо дида мешавад ки дар навори мудҳиштарин лаҳзаҳои сел дарс шуда рамаи калоне ки аз гӯсфандон буд, тақрибан 30 гӯсфанд зиёд ба фикрам, ва пуле ҳам фурӯ меравад. сели калон ҳар он чӣ ки дар сари роҳаш буд бурд. ҳамчунин метавонед бинед ки чӣ гуна хонаҳои сокинон тахриб шуданд. Бештари хонаҳо пур аз лой гаштанд. пештар кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хабар дод ки мақомот ихтиёриён ва сокинон 315 хонаи дар пайи сел осебдидаро тоза карданд. вазъият бисёр безеб, бинандагон, вазъият безеб. маркази селхезӣ шаҳри кӯллоб ва деҳаҳои он. ёдрас мешавем ки рӯзи 11 май дар пайи боронгариҳои шадид як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон аз сел хароб шуданд. мувофиқи маълумоти пешакӣ, дар пайи фаромадани сел дар вилояти хатлон 8 кас ҷони худро аз даст дод. ҳамин тавр дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин 3 нафар шаҳрвандон ки дар дохили автомошини сабукрав қарор доштанд ва ҳалокат расиданд. ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб 3 нафар шаҳрвандон фавтида, ки аз онҳо 2 нафар дар дохили мошин буданд ва 1 нафари дигар аз дохили миҷроҳии селоба пайдо карда шуд. дар баробари ин дар шаҳри Ҳисор низ аз 1 нафар шаҳрванд ҳангоми нигоҳубини чорво бар асари омадани селоба ба ҳалокат расидааст. дар ноҳияи Кӯшониён низ дар пайи чаппа шудани мошин як шаҳрванди 34-сола ҷони худро аз даст додааст. ҳамин тавр чӣ хеле ки мебинем, дӯстони азиз, хеле сели шадид буд ва бисёр ҷоҳо заминҳо фурӯ рафта истоданд. намедонед ин аз куҷо барои чӣ шуда истодааст ва фаҳмиши шумо чӣ хел барои чӣ ин коро шуд. ҳатман дар комментария нависед ва лайк монед.